ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. ай ҳаматон миннатдорум. дар ин видео мехостем чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео навистагӣ будем ки гражданинҳо чӣ хеле ки савол метавонем бисёртар бигем, гражданинҳоро ай аэропорт мегардонанд ё ки двойной гражданинҳоро ё ки ай Тоҷикистон омада метавонанд. дар ҳамин масъала мехостем шумо дар маълумот расонем ва баъдан мадина нархи билет ай Россия ба Душанбе ва ай Душанбе ба Россия нархоша шумо да мерасонад ки барои билета гирифтан номерҳоро мемонам амҷада. ай ки ҷой ба ки ҷои билет дар кор боша метавонед ба дили пир телефон кунен ва билетотонро бигирен. дар ин номерҳо бигем на фақат билет, барои аэропорт да бе документҳо дар омадан вунукҳо ё ки дамадед вада, барои бор рӯй кардан ба самолёт, барои ягон документ ай Тоҷикистон рӯй кардан бигем ва баъдан барои регистратсия возвращение народина гирифтан дигараш саволҳо метавонед ки ватсапда пурсен. иншааллоҳ ки авиакасомон, операторомон, ҳамкоромон ҷавоб медиҳанд. хоб сар мекунем мавзӯра. нафарҳое ки подписатсия кардагӣ нестен ё ки лайка мондагӣ нестен, агар биҷихем мода дастгирӣ беҳад хуб мешавад. хирсанд мешем, вақти шуморо намегирад, вале беҳад хирсанд мешем. дар ҳамин масъала бигем сеюм видео шай кардаистам. як бор гуфтем ки 71 000 просмотр гирифт ва баъдан бояд дига кардем, ина сеюм бор мешавад. чӣ хеле ки шуморам дар сайтҳои интернетӣ тамошо кардем ки меган ай аэропорт гардондестиян, бисёриҳо дар назар доранд ки яъне ки ҳамара гардондестиян. не бародару аку апо хоҳаро, нафарҳое ки гражданство доранд, нафарҳое ки бигем нав паспорт гирифтагиян, регистратсия кардагӣ нестан олӣ ё ки дар учёти военкомат мондагӣ нестанд. вобшин бигирем поистка омадагӣ нестай, даъват ба хизмати ҳарбӣ, ба дили пир метавонед ки билет бигирен, бирен ва ай Тоҷикистон бо биёен бе ташвиш. ҳар рӯза пассажир дорем. гражданинам бигем двойной гражданствоарам мегзаранд, бигем бале ваёрам ташвиш даянд то самолёта шиштанам, вале мегзаранд бигем баъдан дилшон пир мешавад. барои ҳамун кадоме ки гражданство дора ягон грамм ташвиш накашен ва билетотонро бигирен. дар масъалаи нафарҳое ки поисткашон омадагиянд, дар ин мавзӯъ маълумот мерасонам ки бале нафарҳое ки ба хизмат даъватшон кардагиянд метавонанд ки ай аэропорт бигардонанд. мумкин ай аэропорт гардонданд ва ҳолате ҳам шидагие ки бигем гардондагиянд ва телефонмон кардагиянд ё ки авиакасомон ё ки дигараш ки билет гирифтагиянд, ай аэропорт мегардонашон. барои ҳамин нафарҳое ки поистка омадагиай ҳечӣ гуфтан наметавонем. ва баъдан нафарҳое ки меган бародарҷон мо депортатсияем, ай кадом сабаб бисёртар меқапанд, бигем дар камераҳое ки метроҳо да мондагиянд ё ки дигар ҷода ки наздики Аделда ҳастае, бигем Аделенда распознавани лиц ҳастае ки шумо бигем зиёд мегардем ҳамҷода ё ки зиёд меистен, ӯ ҳамаша мебарора ки бигем депортатсияи шуморо меоянд меқапанд. шумо дига гуфтиам гапҳо қатъио савол-ҷавоб кардан наметавонем ки ба кадом сабаб документ мепурсен ё ки дигараш, барое ки уже ориентировка дора, бигем ҳақ дорам барои қапидан. спецприём ватан. барои ҳамон дар ҳамин масъалаш эҳтиёт бошед, ҷои да камераи зиёд набестен. хоб ҳамиқа маълумот мадина нархи билетҳоро мерасонад. боқӣ паноҳи Аллоҳ. худтон эҳтиёт кунен бошед. алейкум ба ҳамаи подписчикои канали Абдуллотиҷӣ. раҳмат ки канали моро дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва бовар карда билет мехарен. ай ҳаматон миннатдорем. дар ин видео мехостем нархи билети ҳавопаймои моҳи феврал март аз Россия ба Душанбе ва аз Душанбе ба Россия шумода расонем. пеш аз нархҳоро гуфтан, агар нафарҳое ки подписатсия накардагиянд, лайк намондагиянд,
лайк монем, подписаться кунен, мо хела хурсанд мешем. моҳи феврал Москва душанбе аз 9500 рубл то 11500 рубл. Душанбе Москва аз 29000 рубл то 40000 рубл. моҳи март Москва душанбе аз 10500 рубл то 21000 рубл. душанбе Москва аз 23000 рубл то 29000 рубл. моҳи феврал Питер душанбе аз 14000 рубл то 16500 рубл. душанбе Питер аз 33000 рубл то 36000 рубл. моҳи март Питер душанбе аз 16500 рубл. ҳамаи числои душанбе Питер аз 28500 рубл то 33000 рубл. моҳи феврал Екатеринбург душанбе аз 11000 рубл то 13000 рубл. душанбе Екатеринбург аз 22500 рубл то 25500 рубл. моҳи март Екатеринбург душанбе аз 13000 рубл то 13500 рубл. душанбе Екатеринбург аз 21000 рубл то 24500 рубл. моҳи феврал Сочи душанбе аз 16000 рубл ҳамаи числоҳош. душанбе Сочи аз 25500 рубл то 26000 рубл. моҳи март Сочи душанбе аз 17000 рубл то 24000 рубл. душанбе Сочи аз 24000 рубл то 26000 рубл. моҳи феврал Казань душанбе аз 10000 рубл ҳамаи числоҳош. душанбе Казань аз 22000 рубл то 30000 рубл. моҳи март Казань душанбе аз 10000 рубл ҳамаи числоҳош. душанбе Казань аз 18000 рубл то 25500 рубл. моҳи феврал Красноярск душанбе аз 14000 рубл то 15000 рубл. душанбе Красноярск аз 23000 рубл то 26000 рубл. моҳи март Красноярск душанбе аз 14000 рубл ҳамаи числоҳош. душанбе Красноярск аз 22000 рубл то 24500 рубл. аз бисёр шаҳрҳои Россия ба бисёр шаҳрҳои Тоҷикистон нархҳои билета нагуфтем. аввалан бахшиш, вале хостем видеоро дар рӯзи баъд нашавад. вале шумо аз куҷое ба куҷое билет лозим мешавад, метавонед дар номерои ки Акай Абдулло мемонад дар WhatsApp нависен, пурсен ва ба дили пур билетро харидорӣ кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед.